ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобинони сомонаи Auto TV. Ирӯз 29 январи соли 2024. Ирӯза навор дорем Матизо фақат, чунки дар комментария навори пешна Матиз бисёр пешниҳод карданд. Аслан навори динагина бачако полни Opel буд. Пешаю мошинои ВАЗ 21 06 07 09 099 буд. Ирӯз бачаҳо хоҳиш карданд ки Матизоро навор кунем. Ака навори баъдина зависти комментария шумо мекунед баъд азиз. Кадом маркаи мошино зиёдтар хоҳиш карда шумо ҳамроҳи монем. барои реклама кардан имо ватсап дар экрани шумо. Агар шумо хона дорен, мошин дорен, замини квартира дорен, рӯшен рекламаш бекунем, фурӯш намемонем. хоҳиш ҳаматон по-братски ҳози подписатсия кунен, амин наворда лайк бизанен. Фақат дастгири адуши шава лабой меҳната мекунем. качасора баланд кунен, навора маълумоти хади боди хади гӯш кунен, эълонро тамошо кунен. беҳтарин Матизо баҳри шумо ҳай. мегзарем ба якум мошини фурӯшӣ. Daewoo Matiz дар шаҳри Душанбе қарор дорад. Солиш 2000 сол дӯстони азиз. Инами ҳолата, инами састани мотор, ина аккумулятор, ина мошинча. нархша мега 21000 сомонӣ. роҳӣ кардан дар шаҳри Душанбе қарор дорад. خریداری انیق باشین. رقماش موندیم. رقمای 987 هم واتساپ هم تلفن دستی هر دوش کار میکنه. بچه‌ها 24 ساعت زنگ زده از نام کانالی سودا تیوی آوتو تیوی گپ زنین ارزونتون میکنه کم بش بو. کراسکاش میونه 4 بالون 90%. حالتی خوبی تکنیکی در قرار دارد. بالونش 90%. حجت هم دارد. سنتر زموک. خلاصه گپ ماشینچه همه طرفه قانون قاعده کردگان. همین زنگ بزنین معامله سوز همراهشون میکنه. پروسه سومش در کار اکده برای میفروشش. باز این ماشین قیمت بچه مرامت زنگ زنین. میگذاریم بعد دیگه ماشینی فروشی، یعنی که الکتروموبیل. ایش به خاطر پادپیشکو بود. به همون خاطر موندیم و یک دونه بنده چوجوی بچه ها در اونجای روسیه قرار داره. سالش 2021. нархша 7500 сомон мега бо савдо ҳам мешавад. электромобил меганша бо. хоб хулосаи гап ки сӯшориш бензин, ҳам ба бензин ҳам ба заряда ва фикрам ҳам хел қайд кардам. объем моториш 175, коробкаш механика. ҳолати беҳтарин, ҳуҷҷат надора, балонош нав, краска сияҳ. алиш мешавад бо электромобил да бахшиш бачаҳо ба электромобил алиш мешавад. мо фикр кардем электромобил. мегзарем ба сеюм Матизи фурӯшӣ. Daewoo Matiz ки солиш 2002. ана тамошо кунед. Матизои бақувват баҳри шумо. солиш 2002 дар шаҳри Ҳисор қарор дорад. нархша 21000 сом мега бо савдо ҳам мешавад. сӯзишориш бензин плюс газ ҳардаш кор мекунад. объем моториш 08 08 камрасход. фикр мекардем ки ҳами заправкаша фурӯш мекунада. коробкаш механика дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мотор коробка созай. муомила ҳам дора. срочна сум дар кор бо нархи 21000 сум бо савдо ҳам мешавад. салон тоза, краска тоза, мотор коробка ходовой тоза, зури бадай. хулоса мошинча камрасход. фикр мекунем ки ҳай мекунем мегардем фақат дам мегирем. ин ҳами маълумот дӯстон оиди ами Матиз баҳри шумо буд. бо худтон занг зад пирсенша ҳами по-братски ҳами ҳози лайк моншерина дастгирӣ кирд. мегзарем ба чорум Матизи фурӯшӣ. боз як дона Daewoo Matiz ёфтем дӯстони азиз ки солиш 2000 ин ҳами састайне қарор дорад дар шаҳри Турсунзода Регарда. аку тараф полни Matiz Tiguan ҳамиша ёфтем ки нархша 29000 сум мега бо савдо ҳам мешавад. мошинча механика, моториш 08, газ плюс бензин ҳардаш кор мекунад. инами састайни Матиз марамат занг бизанед бо муомила кунен. дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад меган ами рақамои 931 телефонои дастӣ метавонед муроҷиат кунен. салонаш тоза кандигӣ кунен. чизе ки ҳастай дар рӯи экрани шумо ҳамон чизай бардор азиз. инами мошинча нам хеле краска фасони хушроҳакай. бо занг мезанед камтар як трешна аму пеши капот дора. ака ӯ маълум нестан бачако. дига ҳамаш қонуну қоидавӣ кардаган. хай Матиз хароб боша агар конкрет медонам. мегзарем ба панҷум Матизи фурӯшӣ. дам бигирем фақат шерои нар. Daewoo Matiz боз як донаега дар Истаравшан қарор дорад. шаҳри Истаравшан.
27 мега бу савду ҳам мешавад. сӯзишвориш бензин, газ, мотор 08, коробкаш механика. дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. хулосаи гап ки ҳай кардан мегарден ша. беҳуда занг назанен. просто ради интересни чӣ хеле состояниш соза акаҷон, арзон мешава намешава, расходаш чӣ хеле дар 100 км гуфтам хеле занг мезананд меган баъзеҳошон. ин ҳолатҳо маъқулшон неста бачаҳо. ҳамин конкретни мошин занг бизанем пурсен ша. бародари азиз, ҳамин наворои мо шумо дар маъқул ҳаста ин нестай? агар ҳамин наворо маъқул боша, агар арзанда ба як дона лайк боша, бачаам я лайка бизанен. дар комментария бинависен ки Автотиви ба пеш мо бо шумоем, фақат дастгирӣ мекунем. агар ки арзандаи дастгирӣ боша шерои нар ки мо ҳам баъд шумо ҳар рӯза меҳнат мекунем, мефаҳмидагӣ одам мефаҳмада. дӯстони азиз, мегзарем ба шашум матизчаи фурӯшӣ. боз як дунаи гап даево матиз ки солаш 2000 34500 сомон мега. ина пробегша нигоҳ кунед, стопка тамошо кунед. мошинча дар шаҳри Душанбе. нархиш 34500, солаш 2000, коробкаш автоматика, моториш 08, матиз 2000 сол, ҳамаш 100%. ай мотор, коробка ходовой электрический 100 мега ҳамаш, аккумулятор пачка, кузовни кор надорад. мақсад мошин харуда мефурӯшем бо нархи 34500. либои хел корта буд мекуна, мешини ҳай карда мегарди, бо савдои хубам мешавад. документош нав кардагай. занг бизанен, одамои мошинхар бошен. агар фақат илтимос беҳуда занг назанен. 34500 автоматика. ина марамат бародари азиз, бихаренша агар маъқултон боша. мегзарем ба ҳафтум матизи фурӯшӣ. боз як дунаи гап даево матиз ки солаш 2000, инами хел краска. дар шаҳри хуҷанд қарор дорад. рақамҳои телефон дар рӯи экрани шумо. газ, бензин ҳардаш кор мекунад. моториш 09, коробкаш механика, техас моториш то июла ҳастай, 4 баллониш корӣ. мотор, коробка ходовой корӣ, краска тоза. хоб, масъалаи сидениёшам зур, системаи музика тенҷи бад, мошинча камрасход, моториш 09. бо кам беш савдо ҳам мешава. беҳуда занг назанен. рақамҳои телефониш дар рӯи экрани шумо, ҳамин рақамҳои 929 охириш 65. занг бизанен, бо муомила кунен. маъқултон боша, агар бренд бихаренаш. ҳамеша ёфтем баъри тамошобиное ки мақсад хоҳиш мекардан ки матизора навор кунем. ман фикр мекунам ки ҳамин матизхарои ҳамин канали ма ҳамин рӯза навор 2 матиз савдо мешавада. аниқаи мегзарем ба ҳаштум матизи фурӯшӣ. боз даево матиз ки солаш 1999. инами матизча чӣ хел тозаакай, хушроакай. матизча дар шаҳри ҳисор қарор дорад. 22000 сомон нархиш. гази бензин кор мекунад. моториш 08, коробкаш механикай. матиз дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. 4 баллон нав, аккумулятор нав. мотор, коробка 100, краскаш тозаакай. баллонакош навакай бачако. 4 даршам масъалаи уишидан, маҳкам шуданаш без камбудиай. хулосаи гап ҳай мекунен, расходиш камай. масъалаи газ, бензинша кам мехӯра. хулоса запчастошам худо вайрон нашава. агар вайрон ҳам шава, агар арзона кан. хулосаи гап ки ҳамин рақамҳои 1023 600 да занг бизанен. бо нарх навоша гап бизанен, маъқул боша барем бихарен. дӯстони азиз, навор ба охир мераса. аки гӯш кунед, қисмати аслӣ номерои ма барои реклама кардан. мошин, замин, хона, квартира матиз боша, агар некси боша рӯиш кунед. дар комментария нависен аз кадом марка маъқул шава бинависен. агар ҳамин навор некси бисёр комментария бигирад, полни навор некси мешавад. ёки Toyota боша, Toyota. по-братски лайка бизанен, рӯиш кунед матизхаро да ҳамин навора. фикр мекунам ки навор беҳтарин буд. дар комментария 5 бизанен. хай бачаҳо, то навори баъд.